Так, салам алейкум, боя воригар, қати шумо Шерхана, и как всегда, хеле видео без пантои дига ай мода рафтак. Ҳар як дақиқа шумо медонем ки ози дан момент душанбе ай, и мода уҷа объявит кардам ки коронавирус вуҷуд дора ва чанд нафар амоқи одамо заражённый будеда душанбе, рост дига ман уже камакак дар фикр рафтам, и гапа 3 рӯз пеш ман рост дига фаҳмида будам, ганда камакак ҳайрон шудам, самониатсия кардам ва гуфтам неужели барои як грипп, як вируси одамо халқакаф шаванда. Lekin на самом деле ҳеҷ халқакаф нест. Ози фаҳмидам ки гуфтанд ки дар больницаҳо ҷо нест. Ози мо шумо мерем ки больницаҳо як бор проверка мекунем ки на самом деле ҳам хеле инфексирований одамо ҳастанд ки нестанд. Окей, let's go. Умуман чанд фоиз одамо ози мисол касал шидагиан ё касал нашидагиан непонятно. И рости гап тарсиданам дар кор нест, барои ки основной причинаи бисёр касалиҳо и паника, ира как бы авицена мегам. Ози як нафарчара мебинем, гав мезанем хатиш, як мужика 4 информация мета дар бораи COVID-19 уман чӣ хел пешгирӣ карда мешава ва чӣ хели касалай. Ҳама ҳар хел мега, ирам нашоти чизе медицина маълумоти нағз дора. Хай гӯш кинеку. Ози дан момент ҳамроҳи ман шидагиай яке рафиқо бачоя мешак душанбе. Ана хулоса гап якчанд шаҳрора гаштагиай, и медонам последствияи ами COVID-19 вообще-то ами COVID-19 барои чиай ва чанд хатарнок ҳаст ё нест. Ози 4 гав мезанам. Акай Мусин чӣ хеле корборот созай? Ама сад фоиза. Акаҷон ман ку як гап зами касал чӣ қадр зарар дорад, чӣ хел пешгирӣ карда мешавад ва мо мисол чанд қа метавонем ки ай ҳами касалӣ дур бигрезем и плюс оё ҳами кароста ки ҳами кариста одамо ай ҳами мурдестанд. Салом алейкум, я борига барака. Ака чӣ хеле ки дидем ака дар дунё ҳама ҷо дар ҳами кора. Будани хели давлатҳое ки ай ҳама калонтарини рӯи дунё, ай ҳама давлатҳои пешрафта, яке аз пешрафтаҳо я таяму Хитой. Ва уқа чизе ки пешрафта ӯ и кору боро қапида натонист. Як гала одамша гум кард, ӯ ай беғарзе ки лечени кардан, ӯ бо плюс ягон табобат барои ёфт, ягон доруе ки мақсад против ҳами чиз бо заадно ҳами кора кард. Дуюм рафт Эрон. Эронам яке аз давлатҳое ки ҳами хеле пешрафта. Мумкин ки ман хато кунам, сеюм рафт Италия. Ами якум давлате ки Европада ҳами чиз дуромад Италия. Хуш, ай ҳама зарар Италия дигааш ки Италияда ягон тараф, ягон давлатҳои дига ёрдамаш накардан. Аки сабабша не ман медонам, не ягон казига, шояд ки мумкин ман хато кунам. Пешгирии ҳами касалӣ ай назаре ки ӯ дига давлатҳоро дидем чӣ хел ҳаваё пешгирӣ кардан. Якумаш и уже Аллоҳаю. Дуюмаш мо бояд чӣ хеле ки мо да меган ҳамон хеле бояд бикунем. Чӣ хеле ки ҳамон давлатҳо ҳамира гузаронданд. Якумаш изоляция. Дуюмаш чӣ хеле ки дар ҳама ҷо навистаги ай бораи ҳамин касале ки иммунитета бояд бардорем. Чанд қай ки иммунитетат баландтара, ҳамон ҳамин касалӣ осонтар мегузарад. Ай ҳама муҳим амие ки худсарӣ бояд накунем мо. Ҳамин халқи мо ҳамин проблема дора ки худсарӣ мекунад. Худсариш бисёр ай не? Беҳад, бениҳоят сахт бисёр ай. Якумаш мо ҳичи намешем. Мо ҳама ништяк мешем, и ҳама кампиргапӣ ай. Ҳисобе ки наметарсан, а? Ҳисобе ки наметарсан. Ҳисобе ки последствияша намедонам. Дурӯғ ай меган ҳамин чиз. Бисёриёш меган дурӯғ ай. Ман даже ӯ рӯз дидим як одама ки на маска дора, на чӣ дора, бозор дуромада главни вайда мега ки хай ай ҷониби худоя мисол касе ки вақташ омада боша, ту мебири я пословицаам пословицара гуфта если кому-то суждено сгореть в огне, то чим чӣ хеле буд кунам да. Ба ҳар ҳол Аллоҳ мегаву айма ваяю айма баракат айта ҳаракат. Айта ҳаракат, офарин. Одам бояд биҷунба, одам бояд нигоҳ кунад. Майли ӯ фикри худша намекунад. Маска чӣ ба надорӣ брат? Перчатки. Перчатки дар мошина аёдум буромад. Ман гуфтам 5 секунда мебинам. То инам зарур ай, а? Ман ози дистанция ҳамин касалӣ чӣ хеле ина ман мисол инами қадар дистанция 2 метр мегам.
ами чихеле ки да ҳамун тарафо меган 2 метр да я мошин брат ама 2 метр бояд бейстам ма бояд буром биё брат биё как раз камера да зур мешава братан ана брат ҳама вақте ки чақчақ мекунӣ ҳамеша тираму субез 2 метр дур безинам охе ана ки нигоҳ кун братан ана мисол бояд анамахи бояд 2 метри бояд бестем чақчақ кунем ана братан нигоҳ кун практикаи байналмилалӣ ки оз дан момент дар дунё худеставимо кинора дидагӣ кунам зомби мешавам ку хеле бутаки ози мо ута кори мекунем ранги кино я легенда наша дидагӣ о сакатема я шаркача дидагӣ ру вана да хобурем дига Уилл Смит мега Уилл Смит о ана хай позитсияша гуфти братан но бо яхе версиё ҳастае ки мега ки агар ки авицена худиш мега ку мега паника уже худиш ҳами касалиро наздик мекунад чанд қадам метарсӣ ҳам қадар наздик мешавад паника ай у сабабае ки паника кардан барои чӣ дар кор нест паника мекунӣ ту наметонӣ худа контролировать кардан мисол ту паника мекунӣ ай сабаби паника ту як каси дигаро заразит мекунӣ ай сабабе ки паника мекунӣ ту метонӣ ягон худда бо ягон зарари дига биёрӣ гум мешӣ бояд худа ба даст бигирию ҳама ҳами қоидаву қонунша бояд бидонӣ одам фикри худша якум бояд бикунаву дуюм бояд фикри гирду атрофша кунад ай ҳама муҳим оилае баъд ай ҳама бисёр и касалӣ дар ҳамун одамои калонсоло бо одамое ки ягон касалии хронически доранд шояд як бор дига такрор мекунам шояд ки ман надонам ман мақсад ба чени медонистагим ҳамиқа гуфтестем ки ман специальности ма дига шояд ки ман хато кунем не ки 70-80% ки ман шунидагим абора 90% ки ман ягон одама диди ки мурда бошанд аз самдили ҳами ҳо диди а мурданша надидиму не ки бидан одамои симптомош чӣ хеле ҳами 2-3 рӯзи охирда дидим ман ҳами хеле одамое ки бародаро буданд ва ё ай дунё рафтанд симптомош чӣ хеле ҳами касалира ҳар кас да ҳар хелае қиртақдард сардард миёндард слабост бо чӣ буд нафаскашӣ безеб мешавад ай ҳама бисёр одамо нафаскашишон безеб мешавад яъне лёгкиёшон шишошон ба забони худмон уман ози баъди ҳамин гапҳо гап задаст фикр кардаистам чанд қа мо ҳамин дар бораи ҳамин информатсия бисёр вникат мекунем ҳамун қадар мо ҳамин чиз вникатсия мекунем и дар дуруни ҳамин транс медуроем да транс мегӯям чӣ мегӯям дуруни ҳамин мир дунё медуроем ва бештар мо да тарс бисёртар мешавад фикр мекунем ки ҳама варианти зур ҳамин гигиенаро бояд бибинанд и камтар телевизор интернет тамошо кунам барое ки ганда пропагандаи сахт ай ҳамин ҷо омадааста агар аҳамият дода бошӣ ая тараф ай ҳамун телевизорам одам чизои бадша нагирав чизои даркориша бояд бигирад мо ози телевизору чӣ тамошо накунем мо намедонем бисёр чиза намедонем ҳар якай мо намегирем ку китоб намехонем ку як хело вақт надоранд як хело хуши китобхонӣ надоранд ҳамин хеле одамо бо метавонанд ай телевизор бигиранд просто достоверный источник бошад ай ҳама муҳим анамия мақсад духтурои олмону духтурои ҳамин европа ҳамун чиза истифода бурдаистанд имбир лимон я бор дига дар дуруни ӯ имбирай лимонай чеснокай яблочный уксусай ин ҳамин чиза блендер қати аралаш мекунанд дар холодильнике ки ха мемонануш ва ҳар саҳар як қошиқ дар як рӯз шояд 3 бор шояд 2 бор чанд қай зиёдтар кунад ҳамун қа иммунитети одам баланд мешавад як қошиқи столовия қошиқи калон дар оби ҷӯшондагӣ 200 грамм аралаш мекунӣ мезанӣ якумш худо дуюмаш ҳамин чиз иммунитети одама сахт баланд мекунад имбир чеснок яблочный ва имбир чеснок яблочный уксус лимон ин ҳамин қа чиз ози як мужики дига ӯ чия короче табиби сахтай дар чанд давлатҳо хондагиай ози вая зан мезанем вая мепурсем ай пеши мебинем ша чӣ мега чӣ маслиҳатҳоро мега барои пешгирӣ кардан салом алейкум ака чӣ шумо намисми гаштем акаҷон ҳама 100% зиндагӣ хубай гаштем брат не карантинда нестем брат ҳамин бовар куд ай хона чота мегум набуром тарсидестам кам беш
نبرو میگی ها؟ نه دیونه بخ چی با نبرو؟ یکی در بخوام کپی بودم نبده باید من هستن خیلی آدمایی که مثال قپیدگیان رنگ گریپ های رنگ چی های؟ سیمتومش خیلی؟ سیمتوم بدم دوباره استوون تایپو در بکنمی اصلا شوف تایپو تلوخی و کوگینا سوخته مکنه بانگوان سیمتومی بده بیشتن بر باید یه تو 14 15 20 زکای خیلی لکو سیمتوم نمه تفهم دی زنگ نسل نگره نمیش بده باید برای که دیگر اقصا کنسک نکده больницо росте мегам пуршидагия одам несте да уҷада одам дурӯғ ая ми гапо роста ира дидан дар кӯра бор ку бинем кун асан дили вай ҳаста ё несте ай ҳами пешгириш чӣ хела ҳолати пешгириш ҳолати пешгирӣ ҳами ҳалака аст ки берун набурай ҳам аз рӯши намиярӣ зарур шуда он чӣ харидам байдам бурӯбса бо обратно обратно биё ҳа неки мехе намекишам одама атурatan ҳама дар ҳар хела фаҳмиди як хело наметунам бурам як хело метунам бурам на организм ҳама антибиотик ҳар хел қабул мекунам чӣ дору задан дар кӯра ина имбир пимбир гуфтесана чӣ хела не ҳаминҷои спецификаш бо ман агар ку международ не ҳамука нестан международни ча вакцинатсия не дорои антибиотикои чанд антибиотик ато мекунӣ фаҳмо бози ҳам больница ҳами популярни инфексиони кадом шай акмаро сига он нарафтам наметонам ҳамида рафта ба фикрам хайсои маҳкама барое ки ифтора ягон ки воима неста ҳайсо ки ифтора тамом бинахча бураку мекунам наҷада бураку бинем нафсакш барое ки нусе занг зада намози кинда барое ки ҳай зангам назадаён некин ба фикри ман мешавада оз як бор оз папрод мекунем нусе занг мезанем салом алейкум апаҷон чӣ хел шумо бахшиш апаҷон мо дар меёри таҷлил дар кор нест як савол доштум метоне ҷавоб дода апа ҳамин як савол доштум саволи медицинский имконият боша ҳамин симптомои ҳамин вая пневмония чӣ боша апа кадом намуд симптом дорад сулфа мекуна бештар ҳамин агар яке ҳам хеле ҳолатҳо дида шавад скори метавона омада ба нуқтаи даркорира не поликлиника муроҷиат мекунед аз кори ози нестаям вай не поликлиника враҷои оилавӣ враҷои семейнитон мебинанд направление мекунанд дар хомодан дар кор боша баъд скори пайдо мекунанд скори мегирад мебарад мехоб яки мошино ҳастана тайёра мошино ки барои омадан ore бурдан хоб апаҷон поликлиника ёрӣ мерасонанд поликлиника телефон мушаккат аҳа раҳмат апа раҳмат ина чӣ хеле ки дидестед яъне ягон хел ваз фавқулода нест ама 100%, яъне любое время ягон хел ҳолати номусоид ё ҳолати хеле ғайриоддиро ҳис карде дахтон метавонед ки занзани скори бистринка метавонам биёям ози рафтестем больницаи истиқлол ози истиқлола мепурсем ку на самом деле ҳамин ҷо ҳаста да истиқлол ё ки не акаҷон салом алейкум чӣ хел шумо ҳамин ячи пурсидаин будум ака ҳамин дар ҳолати касал шидан ягон чӣ шидан иҷада меша хоб карда ака иҷа медони чӣ хеле иҷа направление летиан вазбинай мерава скори ҳамин талол мегирам юра амуро ҳамҷа махан безан агар не ҷо ҳаста я ҷо надорам ҷо нест кадом больница рафтан дар кура қараболо шашум корпус гуфтестан муро ҳамҷа рои кини интизом одаморо ҳамуҷа бар проверка мекунанд чӣ мекунанд мебинанд агар состояниш хубтарай мисол вазбин нест ҳамҷа ховуш мекунанд агар вазбин бошад баъд ягон ҷо мебаранашо ҳамин на самом деле ҷо одам касали бисёра ки ҷо неста ё ки вообще-то усубат рафтан ҳамара пур кадаги касалои вазбин овардаги ҳаминҷа холӣ буд погиза
پاکیزه سال نه دیگه بالی سودان واسبین کیمش واسبینه راستی جمیوران سکوریو فهمی من دیگه این حسابو پاپوک چه بالی سو اینم چی خرابولو مدگرادو توبت کیسته بازی همینجا دور اومدیم باز گفتم که خلاصه شاشم کورتوسا اما هموز اینفکسیونی بود اما همونجا دوز بریم ببینیم که چی خلا کما اینا ازی اومده استیم خلاصه بیاگم خیلی وای نیسته چی میگن جو هم نیسته گفتن خیلی به هر حال رفته استیم ازی